Мадов, боз ҳам Темур Раҳимов дар ҳамин вазн дар чемпионати мамлакат ширкат меварзиданд. Ва акнун биёед, истиқбол мегирем ин ду чеҳраро. Ин Хуршед Маҷидов аст, дастовардҳояш хеле зиёданд. Дар мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳони самбо ҷои дуюм, чемпиони Осиё дар миёни ҷавонон дар гӯштини ҷудо ва боз барандаи ҷоизаҳои тиллоии мусобиқоти мухталифи байналмилалӣ, ҳатто Ҷоми Аврупо ва боз ҳам аксари мусобиқаҳои, албатта, фароқоравӣ ва фароҷаҳонӣ. Имрӯз, албатта, мо аз ин паҳлавон ифтихор дорем, ки баъди чанд таваққуфе баргашт ва тамринро ҳам таҳти роҳбарии коршиноси эронӣ боз ҳам идома дод. Ва дар хусуси ин варзишгар Толибҷон Тоҳиров месазад гуфт, ки ин паҳлавон таҳти роҳбарии Ҳолмаҳмад Толибов дар толори Кони Гурд тамрин мекунад ва аслан зодаи шаҳри Ваҳдат аст ва фаъолияти оғози фаъолияташ ҳам аз ҳамин мактаби варзишии шаҳри Ваҳдат манша гирифтааст. Ва дар чемпионати ҷавонони Тоҷикистон ин паҳлавон ҳам барандаи мақоми дуюм, медали нуқра шуд дар вазни гарон. Ва ҳоло чӣ гуна нерӯсанҷӣ мекунад, акнун инҷо нигаронкунанда аст. Шидо, шидо ба ҳарду паҳлавон барои ан ҳамон дастфишӯриҳои беасосашон. Боз ҳамчунин ҳолатро Толибҷон нишон медиҳад. Толибҷон 17 сол дорад. Хуршед Маҷидов нисбат ба ин варзишгар таҷрибааш зиёдтар аст. Бештари тамринҳои худро, албатта, Хуршед Маҷидов таи 2 соли охир бо роҳбарии ҳамин мураббии эронӣ Ато анҷом додааст. Ва ин мураббие, ки собиқ сармураббии мунтахаби Эрон буд ва баъдан ҳам боз дар чанд самти рушди ҷудои ин кишвар кор кард ва соли дуюм аст, ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бештар дар ҳамон клуби Маҷидовҳо ба шогирдон машқ меомӯзад ва бештар бародарон Ҷаҳонгир ва Хуршед Маҷидовро ба мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ омода мекунад. Раванди муборизаҳо нишон доданд, ки бисёр чемпионати имсола ҳам дар сатҳи зарурӣ доир гардид. Як бори дигар таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамин ҳолати ба амал омада. Баросӣ инҷо ҳам гиребони ҳарифро Толибҷон дошт, аммо дасташ ба рӯй ё ба бинии ҳариф афтид, ки андаке хуншор шуд. Довар барои кӯмак Хуршед Маҷидовро тавсия дод, ки назди духтур равад. Ҳоло ҳарду ки ҳам дар нерӯсанҷии имрӯза муҷозот шуданд, бояд боз ҳам гӯштини хубтар гиранд. Маҳз Хуршед Маҷидов, ки мухлисон аз ин варзишгар умедҳои зиёде доранд дар иҷро кардани усул ва ҳаракатҳои ҷолибу ҷозибаш ва боз ҳам фарқкунандаи ҳамон малака ва истеъдоди ин паҳлавон. Як ҳаракати хеле хубро, ҳалуки дохиларо, ки дар гӯштини миллӣ ҳамон номи ҳалуки Искандарӣ маъмул аст, ва бародари ҳамин Хуршед Ҷаҳонгир ҳам ин усулро бисёр баросӣ дар сатҳи касбӣ иҷро мекунад. Аммо Хуршед муваффақ нашуд. Дубора боз ҳам ҳамин амалкард ба назар мерасад. Даст тасодуфан барои ҳариф меафтад, аммо Хуршед ишора мекунад, ки қуввозмоиро идома медиҳам. 1.5 дақиқаи вақти асосӣ паси сар шуд. Маҷидов бисёр ҷуръат карда инҷо таваҷҷӯҳ мекунад, бисёр ҳаракаташ ҳам хуб буд. Аз ин варта боз ҳам Толибҷон Тоиров раҳо ёфт. Ҷавони ояндадор аст, фикр мекунам, Толибҷон дар вазни гарон, чунки 17 сол дорад. Оҳиста оҳиста малакаашро, ҳунарашро сайқал диҳад ва ҳоло ҳам бибинед, ки дар муқовимати Хуршед Маҷидов хуб истодагарӣ мекунад, намегузорад, ки Хуршед ба осонӣ муваффақ шавад. Чанд ҳаракате, ки Хуршед кард, натиҷабахш набуд, аммо силсила шидоҳо андаке кори паҳлавони 17-соларо мушкилтар мекунад. Дақиқаи сеюмро тамошо дорем. Маҷидов воқеан ҳам гуфтем, ки касбияташ баланд аст, бисёр ҳам руҷӯъ мекунад ба самти чапу рост ва бисёр ҳам ҳарифро дар ҳолати хуб дар меёбад. Ва Толибҷон 17 сол дорад, гуфтем, дар раванди мусобиқа ки кӯшиш кард, аммо аз он услубҳои хоси Хуршед Маҷидов раҳо ёфта натавонист ва ҳамин тавр ноком шуд. Боке нест, фикр мекунам, ки паҳлавони ҷавон дар оянда боз ҳунараш хуб медурахшад. Хуршед таҷрибаи ғанӣ дорад, унвонҳои шоёну шоиста ӯро насиб аст ва мо умедвориҳои зиёдтар, албатта, аз мусобиқоти берун аз Тоҷикистон дорем, ки Хуршед ин корро бояд хуб анҷом диҳад. Бисёр ҳам ана ҳамон бо истилоҳи мельница ин дар истифодаи ҳар як ҳаракати паҳлавон ва ҳар як амали ҷолибаш мо инро борҳо дидаем ва дар ин раванд ҳам бисёр партофти ҷолиб анҷом дод ва Хуршед Маҷидов дубора собит кард, ки дар ин вазн ӯ нафари тасодуфӣ нест ва метавонад, ки бо дилхоҳ ҳариф муқовимати аз ин ҳам ҷолибтар кунад.